дар вақтҳои қадим ҳисобида мешид ки кислота дар ҳамон ҷои дар корӣ метавонад ки монеа шава барои ҳомиладор шудан. иҷа ставкаи хемонему барои ма худам пешони ман назанам ҳоз мемонам. занода барои монеа шидани ҳами кор барои манъ кардан мегуфтанд ки занбур бихӯранд. Да что ты, черт побери, такое несешь? Асри 19 заное ки намехостанд ки ҳомила шаванд худшонда в общем обручальные кольцо мемонданд. Амада салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали Сем Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Бардор ача огоҳӣ кунем ки дар ин видео камтар гапҳо, мисол гапҳои калонтар ворӣ мерава, не ки видео бардор характери омӯзишӣ дора, барои ҳамин хотир мақсад ягон фикри безеб накунем. Бардор дар замони имрӯза пешгирӣ кардан аз ҳомиладорӣ яъне ки бордор шудан ягон душворӣ нест, яъне ки одамо ҳама роҳшон медонанд. Но дар вақтҳои қадим на ҳама медонист, но ҳаракат мекарданд, гарчанде ки дар бисёр ҷоҳо ин кор аз ҷиҳати динӣ, аз ҷиҳати мисол ба ҳамон правилаҳои худшон ба чизо мумкин набуд, но одамо маҷбур мешуданд ки бикунанд ба ҳар гуна сабаб. Ба ҳози ба чӣ сабаб пешгирӣ мекарданд, чӣ хел мекарданд, чӣ усуло доштанд ва оё ин усуло ҳамада интереси шамая ки ба кор мерафт оё не ва чӣ ба кӯдакон мемурданд. Короче бисёр интереси фактҳои бардоро дар видео тамошо мекунем. Пеш аз видеоро тамошо кардан бардоро ссилкае ки дар комментария закрепи чидаги метавонед шумо гузашта ба ҳамин ссилка регистратсия кунед дар бурди ҷангувар бозингаро сум кор кунед. Асобина бардоро промокода фаромӯш накунед истифода барен. Шумо метавонед ки ба ёрдами промокод бонус ба даст биёрен ва ба ин бонус бозӣ кунед. Ссилка ва промокод дар комментария закрепи чидаги. Яъне ки бардоро дар Русия дар вақтҳои қадим церковь намехост ки боша роҳҳое ки қатъ кунӣ ҳомиладориро, яъне ки ҳами хеле чӣ мекарданд ки чанд қадаре ки худомета ҳамон қадар кӯдак бояд ки шава, ҳомиладориро бояд ки қатъ накунӣ. Ва бо дар ҳолате ки ӯ вақтҳо мурдани кӯдакҳо бештар буд аз хотири пеш нарафтани медитсина. Аз 10-15 кӯдаке ки мекарда мисол 3-4 та зинда мемонд ва ба ҳамаи нигоҳ накарда бештар мисол асобина занном намехостанд ки ҳомила шаванд. махсус бештар одамое ки заное ки намехостанд ё ин ки заное буданд ки беникоҳ мешиданд ҳомила. мисол хехтон фаҳмидесин бардоро слишком подробно ама нагум хитон мефаҳмен. мисол ҳамин хе зано ва заное ки оилаҳошон кам бизоат буд, мисол наметонистанд нигоҳбин карда кӯдаки бисёра, но зиндагӣ кардан мехоҳанд ку зиндагӣ кунанд далчи но кӯдак нашаванд ва мекофтанд роҳиша ки чӣ хел кунем ки нашавад. ва худи словаи аборт бародаро чӣ хеле ки имрӯзо ҳастай дар ӯ вақт вуҷуд надошт. ҳамин хотир одамо ҳаракат мекарданд ки нашаванд якумаш ва дин вақте ки мешиданд ӯ заное ки мешиданд пеши знахар ки мегӯянд. мисол ҳамон вақто мехел кампирое буданд ки бигем халқӣ личид мекарданд. махсус настойкаҳо медоданд ки дар аснои ҳар гуна алафо тайёршудагие ки ба гуфти худшон бояд ки қатъ кунанд ҳомиладориро, яъне ки партоя короче. бале бародаро ман фикр мекунам ки шамаят ҳатто қайдам накунам агар хитон мефаҳмен ки да чиво ин кор абсурд буд, да чиво ин кор ёрдам намерасонд. не ки одамо аз вихд набуданд мекарданд ҳамин кора. бале ӯ кампирак ягон чиро хондагӣ нест, мисол ягон чи намедонад и халаф палафи ҳамин глошон агар махлуш меши ҷамъ мекард да чи медохт меҷӯшонд короче оталам мекард медод чон типа меғалтонад, но намешид. ну мумкин ки ҳолати мешид ки ҳамин кор рух медод, но ба фикрам ки ай атравлӣ нишидан, не ин ки аз вай ӯ кор во алафои ко медоданд дар бисёр чизои дига зарар мерасонданд. ҳатто бародаро дар ӯ сола гап назанем, то ҳамин қариби вақтҳои хумонам ҳамин хел корҳое буд ки кампиро мисол одамое ки ба ҳамин проблема гирифтор шудагиянд мегуфтанд ки поҳошона дар ҳавли гарчица гиранд. но албатта ин кор намекунанд. дар вақтҳои қадим ҳисобида мешид ки кислота дар ҳамон ҷои дар корӣ метавонад ки монеа шава барои ҳомиладор шудан. иҷа ставкаи хемонему барои ма худам пешони ман назанам ҳоз мемонам. мисол мегирем як хел одамо ворид мекардан ҳамон ҷода пешоб ва уксуса. Ну нахер. и какое-то наказание ҳисоб мешавад ба фикри ман наоборот. или кас придумад карда наказание ворияй. бародаро фаромӯш намекунем ки дар канали мо конкурс гузаштааст. ай бародаро ки дар ин конкурс 86 та призай, ҷои якум як хонагаҳ, баъдан 2 та сечка, 2 та Opel, 1 та Nexia, 50 дона телефони Samsung ва 30 дона телевизори плоский. чӣ хел шумо дар ин конкурс метавонед иштирок кунед бародаро? дар конкурс обши 3800 билетай, билето айним кам мондагиай, як билет 700 рубл нарх дора. номрои картае ки дар рӯи экран дестен метавонед ки суми билето нагузаронед ва чекша қайтному фамилияу номрои телефонтон дар ҳамин WhatsApp роӣ кунед. аз ӯ тараф билета дар
шумо метан. касе ки билети зиёд мегирад Samsung Galaxy S20 Ultra ё ин ки 100,000 рубл яъне ки сумю туҳфа карда мешавад. Истифода мебурдан сокҳои лимона. ин мевагиҳо дар вақти Пётр I ба Русӣ ворид карда мешуданд. ва ба ғайр аз ин чизо бардор ҳам хеле доруҳое буданд ки ҳама хеле маҳлулое ки аз саргини асп, асҳал ва махсус алафо тайёр карда мешуданд. яъне ки ин чизи омехта тайёр карда шудара дар лата мешакиданд ва карочи фаҳмидем. бале бародаро, гарчанде ки кора истифода мебурдан и роҳҳои акислид кардани вобшим карочи фаҳмидин бисёр популярни набуд. болои да нигоҳ накарда ки истифода мебурдан. барои чӣ хотир ки иё не то что удобно набудан, дарнок набуданаш, бо апас набудан естественно. ва ҳатто буд ҳама хел ҳолатое ки занода барои монеа шидани ҳами кор, барои манъ кардан мегуфтанд ки занбур бихӯранд. Да что ты, черт побери, такое несешь? ну типа ҳамун кислотности ки дар организми занбур ҳастай, ну гӯё ки монеа мешавад. бале бардора, шумо ждат накунед ки ҳозир ман мегӯм ки ягонтаи фоида мерасонд. бале ё фоида намерасонданд, но ин видео абсурд видеое ки дар ҳолате ки медисина пеш намерафт, одамон намеухтанд, намедонистанд ба чӣ коро даст мезаданд. ва ҳатто бародаро, вобшим резин одамои мефаҳмидаги мефаҳма, на танҳо ҳози пайдо шудагия дар ӯ вақтам буд, но вақт резин набуд. ира аз пузири бақа ё ин ки аз рудҳои тиники ҳайвонои ёш тайёр мекарданд, бештар аз гӯспанд. Ты меня снимаешь? Нет. Хорошо тогда, давай. бале албатта ки ин роҳи пешгириам кам истифода мешуд барои оне ки тайёр кардани ин хел чиз хеле қинай, аз сабаби ки қинай мумкин ки и многоразовый боша, естественно и уже опаснее, негигия ниш намешава. в общем бародаро, хурсандӣ кунед ки дар он вақт таваллуд нашидин. тамоман қадар гап гуфта метавонам. асри 19 заное ки намехостанд ки ҳомила шаванд худшонда в общем обручальные кольцо мемонданд. ну типа во ҳисоб мекарданд ки и как спирали ҳозираи мо кор мекунад. ну то есть ки ҳозир короче во намедонистанд ҳозир хелче. ну короче мақсади гапи ман ки как ҳами хелче истифода мебурданд амро ба гуфти худшон ва чӣ хелера мемонданд. бале бародаро, ира мондан осон нест. не ки во як хитристӣ доштанд ки ира сразу баъд аз оне ки таваллуд мекунанд як кудака ё ки мумкин баъди имаш боша баъди семиш. айгиҷо медонед шумо? ну короче ҳамон вақте ки определит мекунанд ки дига намехоҳанд ҳомила шаванд, сразу баъди таваллуд кардан як ё ки 2 соат вақт доштанд. ҳамин муддатда вақте ки ну короче фаҳмидин, ҳамон вақта мемонданд ва ҳисобида мешуд ки гарчанде ки ҳамун калцо аз металли қиматбаҳо сохта шудагия боша, ҳамон қадар хубтарай. не ки бародаро ин корам уқа хуб набуд ба хотири оне ки чанд қа вақт ай байн мегзашт калцо дар гӯшт мечаспид ва ҳамин хел ҳолатҳое буда ки заное ки ҳамон вақт мондагиян, мисол 70-80 сола зано кампиро мисол меомаданд вақте ки уже медисина то чанде развиват шудан мегирифт, жалоб мекарданд аз хунравию, аз дард ва ӯра мегирифтанд. ва бале бардора, ҳам хеле статистикае ҳастае ки дар замони ҳозираи мо ҳам зано ҳаракат мекунанд ки бештар кудака ширтиянд, то ки ҳама хеле ҳисоб мекунанд, яъне ки мумкин ай кампиро шунавидагӣ бошанд ки дар вақте ки зан кудак шир мета омила намешавад. одамое ки ҳамин корра бовар мекунанд, бародаро ин кор хатоае, ин корда бовар накунед. агар боша ҳам одаме ки то ҳамин рӯза бовар мекарданд. бале бародаро, дар вақтҳои пеш одамои ай хотири надонистанд ба чӣ корҳои даст намезаданд то ки омила нашаванд. ва дига видео мешавад ки бо дар бораи ҳамин хел чизои интересни ай таърих, ай гузашто нақл кунем. агар интересни боша бародаро видеоро дастгирӣ кунед, дар комментария бинависед. ва бале ҳамин хел кор даст мезаданд, но хуб мебуд ки агар ашибка мекарданд, ҳамин ашибка ҳамё сабаби ба дунё омадани кудак мешуд, на ин ки ба ҷони худшон хатари ҷиддӣ мерасонд. бале бародаро, фарзандои худтона нигоҳ кунед, фарзандо ояндаи моай, фарзандоро қадр кунед. мақсад одамое ҳастанд ки бадбинӣ мекунанд, кудака намехоҳанд, но фаромӯш накунед ки бо дар як тарафи дига одаме ҳастае ки ӯ дар тори мо як фарзанд зорай. бале фарзанд доштан хубай, бояд ша фаромӯш накунед ки фарзанда шумо бояд хуб ба воя расонида тавониста ӯра дар роҳи рост монда ба по хезонда тавонистан дар корай, то ки ӯ оянда хор нашавад. чӣ хел кудак мерава намерава, основной и зависит мекунад аз оне ки чӣ гуна ӯ тарбия меёва ва чӣ гуна ӯра рост мекунанд. ниҳола вақте ки мо шунондем, обш надодем, нигоҳубиниш накардем, қоқ шид, мо бояд нагем ки эни ҳоли безе будай.